чӣ хел бизнеса дар қишлоқ сохтан дар кор, дар ҳамаи қишлоқ ҷоҳо, дар районҳо, ҳамин ҷо. Қишлоқ як ҷое ҳаст ки аҳолии қишлоқ як аҳолии даромадаш калон нест. Як. Дуюм, шумораи аҳолӣ кам аст. Ду, барои шумо ина точно фаҳмида натун дар кор. Сеюм, аҳолии қишлоқ пули налични бисёр надорад. 50%, мумкин 70% ҳавай аз шумо қарз мепурсад. Надодан наметавонед, чунки ки натиҳед ки ба савдо мекунед. ҳамоно маҷбур аст ки гирад, дигаро намегирад. барои ҳамон моделе ки қишлоқ ба кор мекунед вай модели мушкилтарай нисбати шаҳр. Неки агар ки шумо фаҳмидед ҳамон размери ҳавай ба падганят карда тедага кортун пеш мерад. Ин чӣ хел гум? Чӣ хел ман размер гуфтам? Чӣ хеле ки шумо туфлия худатун ҳамин пойафзола размери худатун ба пӯше удобния ё либоса пӯшед размери худатун удобния, ҳамон ба ҳамон хел одат кунонда доданатун дар кор. Анакун якум чӣ мерад дар қишлоқ? Ин хӯрока мерад. Дуюм хӯрокаи чорво мерад. Диққат кунед, якум хӯрокаи инсон, дуюм хӯрокаи чорво. Баъд сеюм ҷоба магазини либос меистад. Магазини либос. Чуба ки ваё бисёраш ҳамин гову мол мебиёрад, бозор мефурӯшаду, ҳамон бозор харид карда мерад. Аз қишлоқ кам мегирад либосворе, мегирад, не ки камтар мегирад. Моделе ки қишлоқҷоҳо ба кор мекунад, ин модели типа модели вай даврои саюз ба вай буд, типа модели гастроном. Модели анамин модели магазин ба як магазин, не ки дарунаш ба ҳами чӣ ҳай. Ҳаст хӯрока, ҳаст камакак либоса, ҳаст тисячи мелочей, ҳазору як чиз, ҳаст камакак игрушка, ҳаст техника камакак, там телевизору, холодильник и так далее. То есть модели гастроном. Ҳавай небольшие, барои ҳамон даври ҳамон саюз бам ҳамин хели магазино буд, агар хотиротум бошад. Чуба ки деҳот ҳамин хел ҷо ҳаст. ҳамин хел агар шумо ҳамон модела кор фармидан тоед, кортун хеле пеш мерад. Дига модели дига қати кор кардед, кор пеш намерад. Ёки фақат хӯрока кунед, ага даромадтун камтар. Мерад даромадтун камтар. Шумо агар ки хоҳед ки реальный бизнестун бақувваттар шавад, натарсида пул вложит кунед. Камтар пул вложит кунед. Гов доред, мол доред, як ши доред, ман медонам. Камтар фурӯшеду, як бор якта магазини хушрӯтар кунед, зеботар кунед. Ҳамон модели гастронома созед ки ҳамон ҷо ба ҳамон ҳазору як чиз бошад, ҳамон ҷо ба ҳамон камутум либоса бошад, материал бошад, ҳамон ҷо ба орду, биринҷу, рӯғану манами чизу хӯрока бошад, ҳамон ҷо ба ҳамон агар ки мекардаги бошад камутум, мани сменту, мани арматура ин чизо хай берунам магазинтон ба ҷо бошад, як навес карда кунедон. Ина мисол ва не ки анам модели гастроном барои шумо идеальный бизнес да барои қишлоқ. Ин як. Дуюм, шумо ҳамин хел кунед ки ҳамон маҳсулоте ки мегиред нархато нархи район қатти баробар бошад. Барои ки нархато нархи район қатти баробар бошад, ду касе кас шуда як компания кушед. Мисол шумо дар ин як қишлоқ дути дига ҳамон хел майдаг магазин доштагиҳо қатти як компания кушед, як ҷоя. Як кас ду кас ба қинай, зато се кас мекушед 5 магазини бақувват. 5 магазини бақувват мекушед. Анакун вақте ки шумо 5 магазини бақувват кушодед байни 10 қишлоқ ба ёки байни 6 қишлоқ ба ёвайма, шумо метавонед ки оптум гиред. Оптум ки гирифтед, скидки калонтар мебиёд шумо ба.